با مقصد دسترسی و عمومی گردانی مرکز خدمت‌رسانی‌های دولتی در شهر دوشنبه به فعالیت آغاز نموده است. از لحظه‌های آغاز فعالیت یعنی از ماه دکبر سال 2025 و ینور سال 2026 به مرکز مذکور 1153 نفر شهروند مراجعت کرده مرحله عینیت کنونی را گذشته 1100 نفر خدمت‌رسانی‌های ضروری را به طور الکترونی دسترس نمودند. агенти инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи инноватсия ва технологияҳои рақамӣ буда идоракунӣ татбиқи ҳукумати электронӣ рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ҷорӣ ва рушди гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ истифодаи имзои электронӣ рушди савдои электронӣ ба танзимдарории зеҳни сунъӣ инчунин такмили равандҳои технологӣ ва дигар масъалаҳои вобаста ба самти фаъолиятро таъмин менамояд. раванди рақамикунонии соҳаҳои мухталифи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ мутобиқ ба ҳадафу афзалиятҳои муайяннамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи тадбирҳои ислоҳотӣ ва бо мақсади таъмини шаффофият баланд бардоштани самаранокӣ ва беҳбудии сифати хизматрасониҳои давлатӣ амалӣ гардида истодааст. бо ҷалби барномасозони ватанӣ низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ бо назардошти таҷрибаи кишварҳои минтақа таҳия карда шуда дар беш аз 850 мақомоту ташкилоти давлатӣ ва зерсохтори онҳо ҷиҳати таъмини мубодилаи мукотибот бидуни истифодаи коғаз фаъол мебошад. дар ин раванд барои тасдиқи аслият ва амнияти мукотибот имзои электронӣ дар серверҳои дохилӣ сабт шуда барои зиёда аз 14500 нафар истифодабаранда дастрас гардидааст. марҳилаи дуюми татбиқи лоиҳа дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо оғоз гардида ин раванд идома дорад. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади таъмини шаффофият ва самаранокии пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ инчунин рушди низоми ҳукумати электронӣ портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ ҷорӣ карда шудааст. бо фармони дахалдори президенти ҷумҳурии тоҷикистон портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ е-хизмат таҳия гардида мавриди истифода қарор дода шуд. инчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 ноябри соли 2025 феҳристи хизматрасониҳои давлатӣ тасдиқ гардида номгӯи 927 хизматрасонӣ ба таври мушаххас муайян карда шуд. ба ҳолати имрӯза 83 хизматрасониҳои давлатӣ ба портали ягона ворид гардида ба шаҳрвандон дар шакли электронӣ дастрас мебошанд. тибқи нақша дар доираи ҳадафҳои солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия то соли 2030 хизматрасониҳои давлатӣ марҳила ба марҳила ба шакли рақамӣ гардонида мешаванд ба тавассути портал ба шаҳрвандон пешниҳод карда мешаванд. хизматрасониҳои давлатӣ марҳила ба марҳила ба шакли рақамӣ табдил дода шуда бо пайгирии феҳристи ягона тавассути портал пешниҳод мегарданд. ин раванд дар доираи 5 солаи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо фарогирии пурра таъмин карда мешавад. инчунин бо мақсади дастрасӣ ва оммавигардонӣ маркази хизматрасониҳои давлатӣ дар шаҳри душанбе ба фаъолият оғоз намуд. аз лаҳзаҳои оғози фаъолият яъне аз моҳи декабри соли 2025 ва январи соли 2026 ба маркази мазкур 10153 нафар шаҳрванд муроҷиат карда марҳилаи айнияткунониро гузашта 1100 нафар хизматрасониҳои заруриро ба таври электронӣ дастрас намуданд. мо хизматрасониеро таҳия намудаем ки зиндагии шуморо осонтар, муносибтар ва беҳтар мегардонад. хизматрасониҳо ҳамеша дар дасти шумо. низоми муосири шинохти чеҳра имкон медиҳад ки шумо шахсияти худро бевосита дар хона бидуни ташриф ва вақти изофӣ тасдиқ намоед. хизматрасонии фаврӣ, қулай ва мутамаддин. шумо танҳо барномаро дар телефони худ мекушоед ва санҷиши шахсияти шумо дар чанд сония анҷом меёбад.
барои айниyaткунонӣ танҳо телефони мобилӣ ва дастрасӣ ба интернет кофист. дар сурате ки ба машварат ё ёрӣ ниёз доред, мутахассисон ва кормандони иҷтимоӣ ҳамеша барои кӯмак омодаанд. бо истифода аз саҳифаи ягона шумо ба даҳо хизматрасониҳои давлатӣ бевосита дастрасӣ пайдо карда, равандҳои заруриро ба таври мустақим ва бе таъхир анҷом медиҳед. ин раванд вақтро сарфа намуда амнияти пардохтҳоро таъмин мекунад. роҳи ҳалли рақамӣ нишонаи ғамхории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба калонсолон ва баландбардоштани сифати зиндагии онҳо мебошад. бо мақсади тақвияти ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ, таъмин намудани мубодилаи саривақтӣ ва ҳифзшудаи маълумот, инчунин баланд бардоштани самаранокии равандҳои идоракунӣ, низоми ҳамгироии иттилоотии байниидоравӣ пули ҳушманд роҳандозӣ гардид. ҳамзамон интернет портали ягонаи давлатӣ ҳамчун инфрасохтори муктамаркази миллии иттилоотию коммуникатсионӣ таҳия ва ба истифода дода шуда, дар дораи он сомонаҳои беш аз 80 мақомот ва ташкилоти давлатӣ муттаҳид ва ҳамгиро гардиданд. дар назди агентӣ муассисаи давлатии маркази ҳифзи маълумот таъсис дода шуд, ки фаъолияти он ба таҳкими амнияти киберӣ ва ҳифзи иттилоот дар низомҳои давлатӣ ва махзанҳои коркарди маълумот равона гардида, назорати ҳамаҷонибаи раванди ҷамъоварӣ, коркард, истифода, паҳнкунии маълумот ва татбиқи механизмҳои ҳифзи барномавӣ бо истиснои маълумотҳои дорои сирри давлатӣ амалӣ карда мешавад. ин иқдом ба баландбардоштани эътимоднокӣ, шаффофият ва устувории низомҳои иттилоотӣ мусоидат менамояд. ҳадаф аз роҳандозӣ ва таъсиси ин марказ пеш аз ҳама аз байн бурдани омилҳои коғазӣ, омилҳои инсонӣ ва омилҳои коррупсионӣ мебошад. давре мебинем шаҳрвандон аллакай бартариятҳои ин марказро эҳсос карданд ва ҳама рӯза ба ин марказ омада марҳилаи айнияткунониро мегузаронанд ва ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ростои гузариш ба ҳукумати электронӣ ва рақамикунонии соҳаҳои гуногуни кишвар қадамҳои устувор мегузорад ва умед аст, ки дар панҷсолаи эълони солҳои рушди инноватсия ва технологияҳои рақамӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар татбиқи ин ҳадаф ба натиҷаҳои назаррас ноил хоҳад гашт. бо мақсади фароҳам овардани муҳити мусоид барои дастгирӣ ва рушди ширкатҳои соҳавии технологияҳои иттилоотӣ, IT Park дар шаҳри Душанбе таъсис ёфт, ки бо истифода аз имтиёзҳои андозию гумрукӣ 65 резидент дар он ба қайд гирифта шуданд. ҷиҳати муаррифии иқтидор ва имкониятҳои соҳа дар сатҳи байналмилалӣ як қатор чорабиниҳо ва нишастҳои судманд дар хориҷи кишвар баргузор гардиданд. аз ҷумла дар Амрико ва Ҷопон форумҳои соҳавӣ доир шуда иқтидори ширкатҳои соҳаи IT ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ гардиданд. инчунин дар доираи таҳкими ҷорӣ намудани таҷрибаи пешқадам, баландбардоштани иқтидори кадрии соҳа аз ҷониби агентӣ бо кишварҳои Чин, Россия, Қазоқистон, Эрон, Муғулистон, Узбекистон, Амрико ва Ҷопон 13 санади ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. бо мақсади баланд бардоштани иқтидори кадрии соҳа бо қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии таълимӣ, донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон таъсис дода шуда, дар назди он ифтитоҳи литсейҳои равияи риёзии техникӣ роҳандозӣ гардида истодааст. аз оғози фаъолияти агентӣ то ба имрӯз ҷиҳати таҳкими заминаҳои ҳуқуқӣ ва таъмин намудани самаранокии фаъолияти соҳа 5 қонун, 30 қарори ҳукумат ва 4 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва мавриди амал қарор дода шуданд. афзалиятҳои хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли рақамӣ дар он ифода меёбад, ки шаҳрванд хизматрасонии дилхоҳро ба таври осон, фаврӣ ва бе ҳузур ё ки муроҷиат ба мақомоти давлатии дахлдор ба даст меорад. ин раванд вақти шаҳрвандро сарфа мекунад, хароҷоти шаҳрвандро сарфа мекунад, инчунин таъсири омилҳои инсонӣ ва ҳолатҳои коррупсиониро коҳиш медиҳад. тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли электронӣ, ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки дар шакли коғазӣ истифода мешаванд, то соли 2030 марҳила ба марҳила ихтисор гардида, ҳуҷҷатҳое ки ба шакли электронӣ тавассути портал пешниҳод мегарданд, бо ҳуҷҷатҳои дар шакли коғазӣ ё ки бо имзои дастӣ эҷод шудаанд, қувваи ҳуқуқӣ баробар доранд. агентӣ нақша дорад 927 хизматрасонии давлатӣ, ки дар феҳрист дард шудаанд, марҳила ба марҳила то соли 2030, яъне ҳар сол на камтар аз 200 хизматрасониро ба шакли рақамӣ табдил диҳад ва тавассути портал ба шаҳрвандон
пешниҳод намояд. Инчунин агентӣ нақша дорад ки дар оянда чунин марказҳои хизматрасониро дар маркази вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои калон таъсис диҳад ки шаҳрвандон метавонанд дар маҳалли зисти худ аз айнияткунонӣ гузаронанд ва хизматрасонии заруриро ба даст оранд. Пардохтҳои барои гирифтани хизматрасониҳои давлатӣ пурра тариқи ғайринақдӣ сурат мегирад. бо мақсади амалӣ гардонидани гузариши пурра ба низоми рақамӣ, харитасозии самаранокии равандҳо, ҳамчунин ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ дар раванди рақамикунонӣ бо 50 вазорату идораҳои дахлдор нақшаҳои муштараки амал ба имзо расонида шуданд. ҷиҳати рақамикунонии равандҳо дар дидбонгоҳҳои гумрукӣ низоми миллии электронӣ таҳия карда шуда, дар 5 дидбонгоҳи гумрукӣ таҷҳизоти дахлдор насб гардида мавриди истифода қарор дода шуд. Инчунин дар 29 дидбонгоҳи гумрукии дигар камераҳои ҳушманд насб гардиданд ки ин раванд ба маротиб сатҳи коргузориро таъмин менамояд. Рақамикунонии соҳаи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа пурра ба анҷом расида, барномаи махсус барои мутамарказ намудани феҳристи нафақагирон таҳия гардид. Инчунин дар ин раванд марҳилаи айнияткунонии нафақагирон тавассути низоми рақамии шинохти чеҳра дар тамоми манотиқи кишвар дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. бо мақсади таъмин намудани шаффофият, дастрасӣ ва самаранокии пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ барои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, инчунин рушди низоми ҳукумати электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, фармони Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъалаҳои пешниҳоди хизматрасониҳои давлатӣ тариқи электронӣ аз 10 июли соли 2025 таҳти рақами 1046 ба тасвиб расид. тибқи банди 2 фармони мазкур, ҳуҷҷатҳое ки дар натиҷаи анҷом додани хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли коғазӣ гирифта мешаванд, марҳила ба марҳила то соли 2030 ихтисор карда шуда, ҳуҷҷатҳои электроние ки тариқи портали ягона ташаккул меёбанд, бо ҳуҷҷати комили коғазӣ ки бо имзои дастӣ имзо шудааст, эътибори ҳуқуқӣ баробар доранд. салому алайкум. салому алайкум. Хуш омадед ба маркази хизматрасониҳои давлатӣ ба аҳолӣ. Чӣ кӯмак расонам шумо ба? ба ман маълумотномаи доғи судӣ лозим аст. Барои ин гуна хизматрасонӣ шумо бояд талони навбатдориро гиред. воқеан кушодашавии маркази хизматрасониҳои давлатӣ ба аҳолӣ ҳам барои осонии кор, истифодаи самараноки вақт ва шаффофият хело ҳам муфид аст. ман ки гирифтани маълумотномаи доғи судиро лозим доштам, дар як лаҳза кори худро ба анҷом расонидам. ташаккури зиёд барои ифтитоҳи чунин марказ. агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ дар доираи ваколатҳои соҳавӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои гузошташуда дар самти инноватсия ва технологияҳои рақамӣ чораҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. ба ҳолати имрӯза 83 номгӯи хизматрасониҳои давлатӣ аз ҷумла ваколатнома оид ба идоракунии воситаи нақлиёт бе ҳуқуқи ихтиёрдорӣ, ваколатнома оид ба идораи воситаи нақлиёт бо ҳуқуқи ихтиёрдорӣ, маълумотнома дар бораи доштан ё надоштани доғи судӣ, иҷозат барои истифодаи воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира, ба қайдгирии соҳибкории инфиродӣ, гирифтани имзои электронӣ ва инчунин иҷозат барои корҳои сохтмонӣ, ба қайдгирии
давлати таваллуд додани хулоса барои гирифтани коғазҳои тамғаҳои аксизӣ ва пардохти андоз барои воситаи нақлиёт бо портали мазкур ворид гардида ба шаҳрвандор дар шакли рақамӣ бе ҳозиршавӣ ба мақомот дастрас мебошад. Ин раванд дар доираи 5-солаи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо фарогирии пурра таъмин карда мешаванд.